ман дар оҷа нависондагиам ки патент аз байн мерава гуфта аломати савол мондагиам. Ака одамое ки дар ҳамун спискаи 120,000 ҳаст. ман соли 2017 видварения шудагӣ будам. салом тамошобинони барномаҳои Сомониён TJ. мо комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. бо диққат тамошо кунед. аз сабаби трудовой договор надоштан ҳозир бисёр патентҳоро аннулировать кардесанд ва шумо хоҳед фаҳмидан ки патенти шумо оригинала ё аннулировать. номери WhatsApp дар нависонед, проверкаи патент мекунанд. шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. як нафар нависондай: салом акаи Сорбон. синни соли даъваткунӣ ба хизмат. ҳозир боло рафтае меган. ҳамин рост боша? дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон оиди хизмати ҳарбӣ ягон тағйирот ворид шидагӣ нестай. яъне синни сол боло бурда шидагӣ нест, бародари азиз. як нафари дигар нависондай: шумоён барои чӣ одаморо гумроҳ меандозед? дурӯғ мегӯянд ки патент аз байн меравад. барои як просмотр шида ҳамаро гумроҳ меандозед. ман аз просмотри ту бори нодам, аввалаш ки дар корум нест ва просмотри ту мада як дирам наметия ки ман барои просмотр ягон кор кунам ва сеюмаш ки ту бемафкураву беақл бошӣ, ин проблемаи ман нестай. ман дар оҷа нависондагиам ки патент аз байн мерава гуфта аломати савол мондагиам ва баъд дар бораш комментария хондагиам ки як кас нависондай: оё патент аз байн мерава ё ин ки не. ҳамин чизоро хуб камтар фикр кунед ва камтарак ҳамун ақла кор бифармонед, нағз мефаҳмед ҳамин чиза. як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорбон. созӣ ака, савол ҳамин аст ки дар Москва патент кунам ва баъд ба шаҳри Екатеринбург равам. чӣ мешавад? ба шаҳри Екатеринбург барои кор рафтанӣ бошӣ, агар патенти ту бояд аз ҳамуҷа гирифтагӣ бошад. яъне ту дар Москва патент кунӣ, дар уҷа кор карданда иҷозат надорӣ, бародари азиз. як нафари дигар нависондай: оилаам гражданини Россия. ман равам мешавад? ба основанияи оилат агар бугӯй рафтан, мисоли гап мегирем, агар запретҳоро ба назар бигирем, баъзе нафара запрет мекунанд ва оилашу фарзандош дар Россия ҳаст, паспорти Россия доранд. ҳамин ҳолатҳо мешавад ки ба воситаи ягон адвокат, ба воситаи аризанависонӣ ҳамун запрета кушода кунанд. ҳамин чизо асос шида метавонад барои кушода кардани запретҳо ва дигар касое ки ба пул мегӯянд запрета кушода мекунанд ё дигар чизо, тавсиятто наметиҳем ва фикр мекунам ки ҳақиқатам надорад ин чизо. Тоиров нависондай: аз шумо хоҳиш хушрӯ фаҳмонед. ман худам ҳамаи ҳуҷҷатҳоам 100%. бачаам синфи 5 мехонад. не ки қариб 2 сол мешавад накардам прописка. ҳамира мода фаҳмонем брат. мисол фарзанди шумо хурдсолам боша, бояд ки пропискаш кунед. ана дар хидмат ба назар мегирем, вақте ки мисол аз шаҳри Душанбе ба як вилояти Суғд сафар мекунем, мерем зиёда аз як ҳафта ки ҳамуҷа агар бешсем мо ҳамчун меҳмон дига набошем, бояд ки дар ҳамуҷа прописка кунем ва қайд монем. ирам ба монанди ҳамин чиз мебошад. дар ҳама ҷо ҳамин хеле новобаста аз ӯе ки ӯ хурдсол ҳаст ё калон ҳастай, прописка кардан ин мақсад риоя кардани қонун мебошад, бародар. агар ягон нафари шумо хоҳен границаи Қазоқистон бирен ё ки запретҳои худтонро бифаҳмед, баъд бирен граница, номерошон мебироянд, ҳам запрет мебинанд, ҳам граница мебаранд. як нафари дигар нависондай: ака одамое ки дар ҳамун спискаи 120,000 ҳаст, метавонанд Россия рафта, агар ки то 5 феврала аз Россия биромада бошанд ва аз сари нав даромадан ҳуҷҷатҳоро қонунӣ мекунанд, кору фаъолият мекунанд. Идрис нависондай: кай амнистия мешавад? барои одамои депорт закрит на въезд видварения. ин чиз аниқ нестай ҳозир. дар бораи авфи муҳоҷирон ягон қонун қабул шидагӣ нест. вақте ки қабул шид, баъд ба шумо ҳамаша мефаҳмонем. боз Анора нависондай: Сорбонҷон, ассалому алайкум. аз шумо хоҳиш чанд бор ҳамина комментария нависам, ҷавобша намедиҳед. агар депорт кушода шуда бошад, ҳамина амнистия ба дохил мешавад? илтимос ҷавобша медодед. пешакӣ раҳмат. депорт кушода ки шидагӣ боша, ин дигар амнистия бигем ягон тааллуқи, ягон дахолат надорад. депорт муҳлатш ки ба охир расид, худаш кушода мешавад бе ҳамин амнистия. Зайлобдин нависондай: ассалому алайкум Сорбон. ман соли 2017 видварения шудагӣ будам ва соли 2023 въезд кушода шудааст. рафтам патент кардам ва якта нарушение кардам, 2000 штраф кардам. соли 2017 суд карда видварения кардам. ин доғи судӣ ҳисоб мешавад? суд ба чӣ ҳисоб? яъне ки барои қонуншиканӣ агар ҳамин нарушение ё ягон штраф боша, административӣ боша, ин доғи судӣ ҳисоб намешавад. агар ба уголовный кодекс мисол суд кардагӣ бошанд,
бале доғи судӣ ба ҳисоб меравад. Як нафари дигар нависонда: агар моҳи апрел 30 нарем, мешавад номи ман баромадагии рӯйхата моҳи дигар равем. Чӣ мешавад? Аммо муҳлате ки додагиянд, муҳлат ки ба охир расид, аллакай шуморо запретканира сар мекунанд. ба ҳамин хотир то муҳлатҳое ки пешкаш мегардонанд, проблемаҳои худтона ҳал кунем бародарон. ғафуров нависонда: ассалому алайкум акай Сорбон. Патент чӣ хел продлит кунем? Патента вақте ки трудовой договор доштагӣ бошен шумо, баъд метавонем ки продлит кунем бе баромадан аз ҳудуди Россия. агар ки надошта бошен, граница мегзарен. тамошобинони азиз, саволҳои иловагӣ бошад дар комментария бинависонед. зиндаву сарбаланд бошен. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.